Коллегаи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳрванд Набиев Ҷурабек Ҳафизович санаи таваллудаш 15 сентябри соли 1972 зодаи ноҳияи Шаҳринав, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, миллаташ узбек, таҳсилоташ миёнаи нопурра, бекор, оиладор, соҳиби 3 фарзанд, пеш суд нашудааст, сокини ноҳияи Шаҳринав ҷамоати деҳоти Ҳасанов деҳаи Муллошодиро суд кард. Набиев Ҷурабек Ҳафизович рӯзи 3 декабри соли 2021 соати 11:30 оид ба муносибати маҳрамона доштани ҳамдиҳааш Содиқов бо ҳамсараш Набиева Анорахон Турсунбаевна шубҳа намуда нияти ба ҳалокат расонидани ҳамдиҳааш Содиқовро намуда ҳангоми ба ҳавлияш ворид шудани ҳамдиҳааш аз набудани ҳамсараш ва фарзандонаш истифода намуда дар заминаи рашк ва хусумати шахсӣ Содиқовро ба пой зада ба замин афтонида ба воситаи табаре ки бо нияти амалӣ намудани қасди куштор дар дасташ нигоҳ медошт 2 маротиба дар қисмати сар, 1 маротиба ба қисмати пеши гардан ва 1 маротиба дар қисмати пои чапаш зарба зада ба саломатии Содиқов ҷароҳатҳои вазини ҷисмонӣ расонида бо ин кирдори содирнамудааш қонеъ нашуда номбурдаро бо мақсади фавран ба қатл расонидан ва якбора нест кардани пайҳои ҷиноят дар ҳолати зинда будани ҷабрдида ба сару бадани ӯ сӯзишвории навъи бензин рехта оташ задааст. бо мақсади аз ҷавобгарии ҷиноятӣ дур намудани худ қасди худкуширо намуда тавассути банди хоҷагӣ худро дар болочӯби оғилхонаи манзили зисташ овихтааст ки ин ҳолатро ҳамсояҳо Ҳасанов ва Шоймерзоев мушоҳида намуда фавран ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда бо кушодани банд ҳодисаи даст ба худкушӣ задани Набиев Ҷурабекро пешгирӣ намуда сӯхторро дар бадани ҷабрдида Содиқов хомӯш карданд. бо сабаби бардоштани ҷароҳатҳои вазнин ба саломатӣ номбурда дар беморхона ба ҳалокат расид. дар асоси ба вуқӯъ пайвастани ҷиноятҳои болозикр коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳукм кард. бо дастии моддаҳои 332, 339, 341, 344, 347, 348 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон коллегияи судӣ ҳукм кард. Набиев Ҷурабек Ҳафизович бо моддаи 104 қисми 2 банди 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин модда ҷазои маъмул сохтан азодӣ ба муддати 23 сол бо адои ҷазо дар калони исроии дорои низомаш сар таъин карда шуд. чораи пешгирӣ нисбати Набиев Ҷурабек Ҳафизович дар ҳабс нигоҳ доштан бетағйир монда муҳлати саршавии адои ҷазо ба ӯ аз 3 декабри соли 2023 ба ҳисоб гирифта шуд. далелаш 1 адад табар, 1 қутии гугел, 1 адад зарфи пластмасӣ, 1 адад пухта, 2 адад параҳои сохташудаи ҷабрдидаи Содиқов Алишер ва ош ки дар суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳ дошта мешаванд баъд аз эътибори қонуни пайдо кардани ҳукм маъф карда шаванд. далелаш 1 адад ба сабти ҳаракати тафшоте ки ба санҷиши нишондод дар ҷои ҳодиса ки дар қабди парванде нигоҳ дошта мешавад баъд аз эътибори қонуни пайдо кардани ҳукм дар қабди парванди ҷиноятӣ нигоҳ дошта шаванд.